Мазза шоу бо аҳли дин. Намехостам блогер шудан. Хонагиҳо бисёр зада буданд. Ман мехоҳам ба бизнес сарукор кунам. Аввал як видеома дар Ҳоҷи Мирзо мондам. Баъди аввай бо заданма. мегӯянд ки чанд кас хоҳиши ба ту хонадор шудан буд. ба фикрам ки ман ҳамин ҳақорат мекунам. Мазза шоу бо аҳли дин. салом, барномаи навбатии мазза шоу бо аҳли дин аст ва меҳмони навбатии мост Сабинҷон. Сабинҷон, салом. Алайкум салом. хуш омадӣ ба барномаи мо. Раҳмат. имрӯз барои мо ва мухлисонат чӣ омода мекунӣ? Барои шумо ва мухлисон гулмоҳӣ тайёр мекунем. умед мекунем ки аз уҳдаи гулмоҳиро пухта мебароӣ. Албатта. аз рафти барномаи мо ба фикрам ки шинос нестӣ. ман ба рафти барномаи мо худатро шинос мекунам. дар ҳолате ки гулмоҳиро омода мекунем ман бароят саволҳоро пешниҳод мекунам ва аз саволҳо метавонӣ ки ба яктааш ҷавоб надиҳӣ он саволе ки ба ту хуш намеояд. розӣ ҳастӣ? Бале, розӣ. марҳамат, шурӯъ кардем. аз чӣ оғоз мекунӣ? Аз моҳӣ. марҳамат. Сабинҷон, имрӯз бароят саволҳои зиёде дорам ва ягон саволи ман буд ки барои чӣ махсус роҳи блогериро пеша кардӣ? Ман намехостам блогер шудан. Видео кардаму нафаҳмидам ки ба ин қуллаҳо меравам. чиро видео кардӣ? худатро видео кардӣ? Худамро видео кардам. ва ҳамин блогерӣ бигем ки як кори асосият аст ё ки бо дигар корҳоро метавонӣ? Танҳо асосии ҳамин блогерӣ аст. маълумоти олӣ дорӣ ё не? Не. танҳо мактаби миёна хондаӣ? Бале. мо ҳама хуб медонем ки ҷавонӣ зуд мегузарад. ин интернету ба забоне ки шумо одамои интернет мегӯед хайп зуд мегузарад ва дар оянда чӣ нақша дорӣ? Дар оянда нақшаҳо хеле зиёданд. Ман мехоҳам ба бизнес сарукор кунам. барои чӣ махсус ба бизнес? Барое ки модари ман дар Москва ба бизнес саркор дорад. мехоҳӣ ба раҳи модарат равӣ? Бале. хеле хуб. Сабинҷон, ман аз боварам ёдам биромад рафт кеча бугам дар барномаи мо чорчуба нест. метавонӣ ба забони русӣ, ба забони кӯчагӣ, ба забони адабӣ, ба кадом забоне ки барои осон аст ба ҳамон гап зангир. Ман ба адабӣ қаҷура нестам. ҳозир моҳира майда кардӣ баъд чӣ кор мекунем ҳозир? Ира ҳозир приправа мекунемаш. бӯи хушрӯ мекунам. хушмазза мешавад. ин тарзи моҳипазирӣ акиҷо дидӣ? ман барои ки хеле дар алов хӯрда будем, мисол мегирем мангал мегӯянд онам хӯрда будем, тандуришам хӯрда будем. ин чӣ намучае? И дар дег мепаземаш. дар роғани таспон ба фикрам. Бале. майлиш ана оз бо навбати чие? Навбати приправаи омегаш. барои моҳӣ. Да. дар сомонаҳои интернетӣ бисёр машҳурӣ ва вақте ки дар кӯчаҳо мебинам ё ки дар магазин мебинам баъд мебинам бе ҳеҷ қати салом мекунанд, Сабинҷон ин хеле ӯ хеле гуфта ҳолпурсӣ мекунанд. ҳамин ҳолат чӣ хеле мешӣ? Ҳеҷ хем одами обычный. намешиносиш охе. омаде салом кардӣ, се суроат гишта Сабинҷон ин хеле гуфтаи Салом мекунам ба ман ранги хичон гап мезанам. Хеле гӯё ки мешиносӣ. гӯё ки мешиносам. Ранги ки мегӯи 10 сол мешиноси одамам хеле салом алейк мекунӣ катиш. 100%. ана медонем ки солҳои зиёд дар Федератсияи Россия будӣ. дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекардӣ ва ҳамон вақт дар Инстаграм ном баровардӣ. якум видеоҳое ки нашр кардӣ аз шаҳри Москав нашр кардӣ. дар шаҳри Москав ба чӣ корҳо машғул будӣ? беғайр ҳамин ки дар Инстаграм видео кунӣ нишон тихтӣ. дар шаҳри Москва бо ҳамроҳи ами модар, акам ҳама каса зиндагӣ мекардем ва ё намехостанд ки ман блогер шавам ё ки видео монам. ман хея видеоро гирифтам, сиёмка кардам, чандта сурат мепарафтам, намедонистам ки чия и баъд намедонистам ки ман хеле машҳур мешам. сиёмка кардам, хеле партофтам дар як видео. аввал як видеома дар Ҳоҷи Мирзо мондам. зиқ шудам дигар сиёмка накардам. баъд ҳама хеле шидагӣ будем. гуфтам бея видео мекунем, хайр румол пӯшидагӣ бурдам ба телевизор, гуфтам хайр видео мекунем. бея видео кардам, партофтам ки саҳар жда мехезам, просмотраш бисёр шид.
бисёр шуд, ҳайрон шудем, гуфтам ин қадар просмотр айҷо пайдо шудая шав. баъди ҳавай уже реклама ҳарчи чӣ кадан дига ҳама хел рафтам ба ӯ сайд ма фурӯхтам. барои чӣ фурӯхтӣ? барое ки омадам гуфтам бас мекунам дар як ҳамин фотограф Азиз Табаровда фурӯхтам ира айсар кушодам 2018 буд ёд 2018 буд ин сайт ма кушодам баъд ҳеҷ накардам дига дайлиш накардам. вақте ки дар инстаграм суратҳои худта мемонӣ, мисол мегӯям зиндагии шахсии худта дар рӯи экран мемонӣ, мисол ҷое ки дохили хона тае ки вақти суратҳои худта мисол мегӯям баъд дар зери суратҳо бисёр комментариҳо менависанд, комментариҳои бадам ки менависанд. дар ҳамон ҳолат чӣ хеле мешӣ? дар ҳамон ҳолат шумо пурсем ки ман ӯро мехонам ё не? Не, мисол яки хай мешава ки чашми одам меғалтад, яки чашм меғалтам, аммо одама чор намекунам, яки аҳамият наметиҳам. аҳамият наметиҳам. омӯхта шудӣ? аввал омӯхта набудам. дар ютуб худам медидам обсуждение мехон исус мекардам, зиқ мешидам, баъд омӯхта шудам ҳама хел. сабинҷон, агар вай меҳмонҳое ки ман пешаи худа даъват карда будам дар барномаҳои мо иштирок карда буданд ҳамин ҳолата бинанд, ба фикрам ки ман ҳамин ҳақорат мекунам ки мегӯянд Сабина як осонак ёд дод буд чи тамом ба ҳамин тамом. Не, ба ҳамин тамом не. Оз ин намак хурдан гирад, тичаем 10-15 минут баъд намак хӯрад. То ин намак хурдан ира мо салати тоҷикӣ мекунем, салати шакаробӣ. салои шакаров. вақте ки дар Россия будӣ, дар Россия аз чанд солагӣ рафтӣ? майдак будем, дар ёд надорам 2005-6 майдак. 3 сола 4 сола будӣ? Бале. ана дар Россия будӣ, ватана ёд намекардӣ? ватана дар Москва мо ҳамаи чӣ дорем, ҳамаи чизе ки мехостем дорем, не ки ватана надоштем. ватана инаи хеле боду ҳавои тоза надоштем, намедидем ҳеҷ чизе, хеле гулои хушрӯра намедидем, боду ҳавои тоза намедидем. беватан намешавад. дар куҷое ки набошӣ, дар куҷое набошӣ ёди ватан мекунӣ. гирья мекардам ки ин рӯз билет нагирем, пага гирем, ин рӯз гирем, пага гирем. кайсад меомадам ба мерафтам. дар охир ба мақсад расидӣ? ба охир ба мақсад расидам. дар Россия ягон ҳолате буд ки ҳеҷ гоҳ фаромӯшш намекунӣ, дар ёдат намедонам то охири умрта бояд мемонад? ҳам хеле ҳолат надорем? дорум, ҳамаи ҷода дорум. чӣ ҳолат буд агар махфӣ набошад? ҳолате ки ҳамин инстаграма кушода будам, ар рӯи инстаграм хонагиҳо бисёр зада буданд ма. баъд 16 сола будам ё 15 сола будам. интернетда аввал одноклассник сар кардагӣ будам, баъд зада буданд ма, рафтам дору хӯрда будам, больницам бурдан, хай босоз шудам, баъди аввай бозаданд ма. фуромӯш намекунам амрӯзора. дар таърихат ҳамин қадар чи ай Москва ёддошти то охири ҳаёт? то охири ҳаётам места. баъд як савол доштам, метавонӣ ки ба ин саволи ман ҷавоб надиҳӣ. мегӯянд ки чанд кас хоҳиши ба ту хонадор шудан ба ту ва ҳамаи онҳоро рад кардӣ, барои чӣ? ҳамин ҳақиқат аст ё не? бале, ман дар Москва фотиҳа дада будам, омадам иҷа отказш кардам, гуфтам намегирам. баъд гуфтам барои чӣ? гуфтам оли майдаям. сарпарасти барномаи мост маркази савдои Сиёриён, сифати аъло, нархҳои дастрас. Маззашоу бо Аҳли Дин. инак Сабинҷон, хӯроки кардат омода шуд. умедворам ки як хӯроки болаззат бошад, барое ки гулмоҳи худаш беҳамин ҳам бомазза аст. лекин хай бо лимон кардиву намак кардиву, хай намаки дастатро мебинем. бале, лекин ман баҳои чӣ медиҳам? чӣ агар бемазза бошад, ман бемазза мегӯям. истад оле
لیمون کنید بخورید. خب با نغمه داشته ها بس بهای بزر نگیرم با مزه چقدر است؟ با مزه با مزه اکی اگر تونگو نگوم خبیا بگم دینش با ما دعوت کردن گفتن که ماهیه در چی میشود من در آمدم اینترنت زدم اسکادم اخری افتم یاد گرفتم آمدم نمی یکم باره ما ماهی پختستم به شوخی یکم باره بله اگر یکم بار باشد با خوب 5 بهترین خوب بالازده مرحمت خودم بینو خیلی با میگه که تو خود نچشی دیگره که با اگر به مزه باشه در نظر با مزه گرین ماهی با مزه مزه چقدر؟ بهترین گذشت ما چی نه؟ بله دوستان عزیز تا برنامه‌های دیگر سلامت باشید مزه شو با آلیدین